Шаҳри Турсунзода, варзишгоҳи Талко Арена, санаи 16 июн соати 18. Барномаи консертӣ бо иштироки овозхони саршиноси Ҷумҳурии Ӯзбекистон Осман Наврӯзов баргузор мегардад. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi donolikni. дар ин барномаи консертӣ бошукӯҳ Осман Наврӯзов бо таронаҳои ҷадиду дилнишин табъи ҳар яки шуморо болида месозад. санаи 16 июн мо ҳамаи шумоёнро интизорем. Чиптаҳоро метавонед аз ширкати телевизион ва радиои Регар дастрас намоед. Арқом барои тамос 93 523 72 72 93 533 00 84 909 44 41 65. Шитобед зеро шумораи чиптаҳо маҳдуд аст.